ассалому алейкум тамошобинон созен назен саломати хуба бисёри бад дар бораи либосои мактабӣ пурсида буден. Марҳамат анамхе новинкаҳои фасон дар ҷоя пайдилафрӯз омадагиай ҳозир нарх навош катимаш мода мефаҳмонам каседа дар кора ами синфи 1 то синфи 11 доре на аз синфи 1 то синфи 11 размер меёбен. Нархҳои беҳтарин бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум қатор 12 дарвоза ҳафтум қатор да ҳам сарафан доранд ҳам мисоли юбкаву бруку двойкаву кофта хулос ҳамаи чи ҳастай. Нархҳо бошад аз 60 сомон сар мешавад. Тамошобинон ҳозир дар афти навор бо хутун ҳамаша якта ба якта мефаҳмед. Доставка дар кор боша рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. Ира бинен духтаро чихо хушрӯвай борои новинка дар ҷоя пайдилафрӯз кофтучкои фасон каседа дар кораи 60 сомон бовар мекунед. Анаи нош бо вайкатияй галстукати аҷоиб хушрӯ оптовиам доранд. Каседа оптови дар кор марҳамат нависем бо арзон мекунандтуно барои савдо бигирен. Беҳтарин моделако ҳамагӣ 60 сомон ёра баъд намеёбен духтарако марҳамат дар кортон боша ҳозир биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. Бозори Корбон тарафи Тилобозор 12 дарвоза ҳафтум қатор ино аз синфи 1 то синфи чандай аз синфи 1 то синфи 4 размер ҳастай. Марҳамат расчётатона бигирен. Ина кофтичка гир бошен ҳатман пеши пайдилафрӯз биёен бо нархҳои дастрас анамихи кофтичкои фасона харидорӣ кунед. Анаи хел кофтичкаҳо ҳаст размери калон аз синфи 1 то синфи 7 мешава. Нархаш ё пахтагиам тамошобино нархаш дар ҷоя пайи дилафрӯз 70 сомонай. Оптови бо арзон мешава. Марҳамат кофта гирифтанӣ бошед ҳатман пеша пай дилафрӯз биёен. Чанд намуд доранд беҳад интихобшон зиёдай. Ана ино размерои майдаам то синфи 4 ё 60 сомонай. Ин бошад 70 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза ҳафтум қатор ҷоя пай дилафрӯз доставка низ ҳаст. Иққаи формаи хушрӯ омадай духтарако нигоҳ кунен аҷоибот бомберай дидена юбкаш катяй аз синфи 1 сар карда то синфи 4-5 то синфи 4 размер бидай беҳад хушрӯ. Марҳамат ина бомбираш тайёрак юбкашам аҷоиб фасонак нархаш 150 сомон. Каседа дар кораи успед кунен тамошобино ина барои савдо мегирен барои фарзандотон мегирен барои савдо бои арзон мешава. ҳатман пеши апай дилафрӯз биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза ҳафтум қатор рақамҳо ҳаст барои маълумоти бештар бо хучонда муроҷиат кунен. Иққаи сарафанчико хушрӯяй духтарако нигоҳ кунен бори новинка дар ҷоя пай дилафрӯз омадай чанд модел сарафанчик марҳамат каседа дар корай. Ира бинен интихоба чихел хушрӯванд сиёшам астай чомнасинишам астай. Нархҳо медонен чанд сомон 70 сомон. Касе оптови мегира иҷа аслан оптави канапаи дилафрӯз ина оптови гирен бо арзон мешава. Донада 70 сомон. Размеро боша аз синфи 1 то синфи чандай то синфи 4 аз синфи 1 то синфи 4 размер. Марҳамат ина дар кортон боша интихоб кунен доставкатон кунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза ҳафтум қатор ҷоя пай дилафрӯз. Баъд тамошобино анам хеле сарафанчико омадагиай то синфи 7-8 размер ҳастай аз синфи 1 брукошон катян. Ира бинен чихел хушрӯ. Нархшон чанд сомон 100 сомон. Ина марҳамат 100 сомон. Каседа дар кораи брукошон кати то синфи 7-8 размер ҳаст 100 сомон. Вайш ҳастай темнасинуш ҳастай сериш ҳастай барои ина лицеё мегиранко. Марҳамат сиёям дора сиёшам бидай. Каседа дар кор пеши апай дилафрӯз биёен ҳамроҳи брукош анамхе сарафанчикои фасона метавонен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза ҳафтум қатор иҷада кофтичкои фасон ина размерои майда сарафанчикои хушрӯ ҳамаи чи ҳастай бо нархи дастрас. Нархи юбкои фасони карандаш бо чанд модели дигар духтарако ина бори новинка омадагиай марҳамат беҳад хушрӯ аз размери медонед чанд аз синфи 1 сар мешава то синфи 11 доранд. Размерои майда то синфи 4 нархаш 70 сомонай. Аз синфи 4 сар карда то синфи 11 нархаш боша 80 сомон. Марҳамат нархи дона апай дилафрӯз оптави кай духтаро борошона бинем пачка бор дорам беҳад борошон бисёр омадагиай ина нигоҳ кунед 70 сомон майда размер 80 сомон то синфи 11 размеро. Каседа дар кор юбкои фасони
каранда 60 солнышко 60 пулас аманамуду 60 ина биёин аз наздик бинен харидорӣ кунен омада наметонен нависен шона доставкатон мекунанд беҳадам буракҳои фасон бисёр омадагиай марамад ишаишта хушрӯ 70-80 сомон бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 7 қатор ҷоя пайдилафрӯз интихоби хеле ва хеле зиёд тамошобинон нигоҳ кунен аҷоиба ина муда коша бинен охи ин модели 60 мана ин модели 60 ям хушрӯи бад будаyd хутаро фасонош аҷоиб фасонай марамад кофточкаошонам арзонай пайдилафрӯза юбкаошонам бад инчунин сарафанчику формаву дигар чизошон ана ин ё боша новинка бомбирчои фасон ино то ҳамин синфи 4 размер 150 сомона юбкаш кати ҳам хушрӯай качествашам хичам як буракак биён бо айпеш бинен оптови ҳамин нархҳое ки гуфтаистам ку оптови бо арзон мешава асосан апайдилафрӯз оптави кайдихтаро леки барои шумо подписчикои азиз донадаям пешниҳод мекунам марамад биёин